идомаи барномаи иттилооти ахбор. корхонаи сиёма моҳи августи соли 2019 дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе ба фаъолият шурӯъ намуда, дар он истеҳсоли обҳои газнок, бегаз ва обҳои хуштам дар зарфҳои пластикӣ ва шишагии гуногун ҳаҷм ба роҳ монда шудааст. тибқи иттилои масъулин, давоми 2 моҳ аст ки дар корхона хатти нав ба истеҳсоли 4 намуд минерал ва чойи хунук фаъолият намуда истодааст, ки мутобиқ ба талаботи муосир мебошад. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши омоданамудаи ҳамкоронамон дар ин хусус. соли 2019 корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикан ва маҳсулоти машруботи сиёмар ба фаъолият оғоз кард. корхонаи мазкур бо муосиртарин хатҳои истеҳсолӣ таъмин гардида, сифати ҳамаҷонибаи маҳсулоти омодашударо дастгоҳҳои насбшуда таъмин хоҳад кард. ба иттилои масъулин, технологияи насбшудаи корхонаи мазкур истеҳсоли ширкати маъруфи Сиддели Фаронса буда, он дар асоси стандартҳои муосири байналмилалӣ фаъолият мекунад. муҷаҳҳазсозии корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикан ва маҳсулоти машруботии сиёмаро мутахассисон аз Фаронса ва Испания анҷом дода, технологияи Сиддел пурра ба таври автоматӣ фаъолият менамояд. корхона имконият дорад, ки дар як сол ба ҳисоби як басти корӣ 33 миллион литр обро истеҳсолу ба харидорон пешниҳод намояд. дар ин хатти технологӣ 5 намуди обҳои ранга дар зарфҳои шишагӣ истеҳсол карда мешавад, ки иқтидори моҳонаи он 1 миллион донаро ташкил медиҳад. тибқи дурнамо мо нақша дорем, ки истеҳсоли намудҳои нави обҳои рангаро ба роҳ монем ва онро чӣ дар бозори дохилӣ ва чӣ ба хориҷи кишвар содир намуда, дар пешавии иқтисоди миллии кишварамон саҳми арзандаи худро гузорем. ҷиҳати таъмини бехатарии маҳсулот ва ҳифзи саломатии истеъмолкунанда, низоми азоникунанда низ дар корхонаи тозабунёд истифода бурда мешавад, ки тадбирҳо сифати ҳамаҷонибаи маҳсулотро таъмин хоҳад кард. истеҳсоли обҳои газнок, бегаз ва обҳои хуштам дар зарфҳои пластикӣ ва шишагии гуногун ҳаҷм ба роҳ монда шуда, намуди зоҳирӣ ва сифати он ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои дохилӣ ва хориҷӣ мебошад. ба фаъолият оғоз намудани хатти нави корхонаи мазкур имконият медиҳад, ки минбаъд дар ин ҷо на танҳо маҳсулоти воридотивазкунанда, балки ба содирот нигаронида шуда низ истеҳсол карда шавад. зеро ин корхона аз рӯи стандартҳои эътирофгардидаи ҷаҳонӣ фаъолияти худро роҳандозӣ кардааст. ҳадафи чоруми миллии саноатикунонӣ бо суръати мамлакат мебошад ва корхонаи мо низ барои дастгирии ин сан кӯшиш менамояд, ки намудҳои наву гуногуни маҳсулоти худро пешкаши муштариён гардонад ва тавонем бозори дохилӣ ва хориҷи кишварро ва маҳсулоти тару тозаи худ таъмин намоем. дар оғози ба фаъолияти корхона, роҳбари давлат барои фаъолияти пурсамар ва истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ба масъулини корхона дастуру ҳидоятҳо дода буданд ва имрӯз масъулин дар асоси роҳнамоиҳои сарвари давлат фаъолият карда истоданд. бояд гуфт, ки об барои коркар ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ аз дарёи Сиёма, ки 55 километр дуртар аз пойтахти мамлакат қарор дорад, дастрас карда мешавад ва ин об дар озмуни байналмилалии обҳои ошомиданӣ, ки соли 2001 дар Штатҳои Муттаҳидаи Америка баргузор гардида буд, дар даҳгонаи обҳои беҳтарини ҷаҳон шомил карда шуд. тоҷикистон дар ҷаҳон аз лиҳози захираҳои оби тозаи ошомиданӣ яке аз ҷойҳои аввалинро ишғол карда, оид ба ҳалли масъалаҳои марбут ба об ва нафъи аҳли башар кишвари ташаббускори эътирофшуда маҳсуб меёбад. оби истеҳсолшавандаи Сиёма аз нигоҳи иқтисодӣ ва иҷтимоӣ манфиатовар буда, муаррифгари кишвари маҳбубамон дар арсаи байналмилалӣ шуда, содироти минбаъдаи он метавонад манфиати хуби иқтисодӣ оварад. ҳамзамон фаъолияти корхона ба амалигардии барномаи давлатии мусоидат ба содирот ва воридотивазкунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 мусоидат хоҳад кард. ҳукумати мамлакат мақсад гузоштааст, ки тавассути таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ коркарди ҳарчи бештари ашёи хоми ватаниро ба роҳ монда, ба ин васила Тоҷикистонро аз кишвари аграриву саноатӣ ба мамлакати саноативу аграрӣ ва содироткунандаи маҳсулоти тайёр табдил диҳад.